Манучер Махкамов ва Малоҳат Назаршозода салом. таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. Тоҷикистон имрӯз дар шаҳри Душанбе 46 нафар мураббиёну варзишгарони комёбу муваффақи ҷумҳурии Тоҷикистон ки соли 2024 ба дастовардҳои баланди варзишӣ ноил гардиданд, бо ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. Бо мақсади ҳавасмандгардонии ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 1 миллиону 787 500 сомонӣ маблағ ҷудо гардид. рафти ин маросимро шарҳи хабарнигорони мо дар бар гирифтааст. дар ин тантанаи варзишӣ 46 нафар ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо бо мукофотҳои ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳавасманд гардонида шуданд. барои 46 нафар ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки қаблан ба тавсиб расида буд 1 миллиону 787 500 сомонӣ маблағ ҷудо гардид. дар ин маросим нахуст муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ доир ба дастовардҳои соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар соли 2024 иброзӣ сухан карда самараи заҳматҳои ливобардоронро дар ин давра некумуассир арзёбӣ намуд. баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар мамлакат муносибат ба соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҳамчун омили тандурустиву тавонмандӣ ва воситаи муаррифии давлати соҳибистиқлол мазмуну моҳияти нав пайдо кард. далели ин гуфтаҳо ғолибияти Сомон Маҳмадбеков, Темур Раҳимов ва Давлат Болтаев дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 аст ки бо гирифтани 3 медали биринҷӣ номи Тоҷикистонро дар қатори давлатҳои дорои медали бозиҳои олимпӣ сабт намуданд ки ин боиси қаноатмандист. масъалаи ҷоизаи президент ки ҳамасола ба варзишгарони мамлакат ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тақдим карда мешавад ки сол то сол маблағи ҷоизаи мазкур ба маротиб зиёд гардидааст ки инам бошад таваҷҷӯҳи хосаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро шаҳодат медиҳад. қобил ба зикр аст ки кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2024 озмуни ҷоизаи варзишгари беҳтарини сол, мураббии беҳтарини сол, мактаби варзишии беҳтарини сол, беҳтарин федератсияи варзишии сол, беҳтарин иншооти варзишии сол, беҳтарин шаҳри варзишии сол ва амсоли инро эълон намуда буд ки беҳтаринҳо муайян шуда дар маросими ҷоизасупории имрӯза қадрдонӣ карда шуданд. Темур Раҳимов дорандаи медали биринҷии бозиҳои олимпӣ дар ин тадбир ҳамчун варзишгари сол дониста шуда бо мукофотҳои баланд пуливу ҷому диплом ва нишони сарисинагии шуҷоат ва ҷавонмардӣ қадрдонӣ гардид. хушбахтона ман тӯли чанд сол мешавад ки аз ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баҳравар ҳастам. соҳиби медалҳои чемпионати ҷаҳон, осиё, бозиҳои осиёӣ, бозиҳои олимпӣ, касе ки аз ин мусобиқаҳои бонуфуз медал ба даст меорад аз ҷониби давлату ҳукумат қадрдонӣ шуда истодаем ва моро варзишгаронро водор месозад ки боз ҳам як рӯҳияи як нерӯи зиёдтие бигирему обрӯи миллатро, парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ боло бардорем. бояд таъкид дошт ки сол то сол аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар бобати рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. ин омил самараи нек дода паҳлавонони мо дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ бо рӯҳияи баланди ҷавонмардӣ рақобат менамоянд ки бадин васила муаррифгари давлату миллати хеш ба ҷаҳониён хоҳанд шуд. бешак рушди соҳаи варзиш барои ҷомеаи солим низ нақши асосӣ дорад. бо назардошти ин имрӯз аз ҷониби ҳукумати кишвар тамоми инфрасохтор барои ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш фароҳам оварда шудааст ки сол то сол ихлосмандони ин соҳа бештар мегардад. принсипи асосии демократия дар низоми давлатдории муосир интихобот аст. тавассути интихобот мақомоти гуногуни давлатӣ интихоб ва ташкил карда мешаванд. интихобот инчунин барои таъсиси иттиҳодиёи ҷамъиятӣ ва ҳизбҳои сиёсӣ васеъ истифода мешавад. дар доираи тадбирҳои омодагӣ бобати гузаронидани интихоботи парлумонӣ дар Тоҷикистон дар ноҳияи Шуғнон вохӯрии номзадҳо ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатаи Ванҷ рақами 40 бо интихоб کنندگان دایر گردید. вохӯрии номзадон ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатаи Ванҷ рақами 40, Давлатзод Ҳаким аз ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, Наврӯзқулов Мурасса аз ҳизби демократии Тоҷикистон
ва Худоев Палла номзади худ пешбар бо интихобкунандагон сокинони ноҳияи Шуғнон доир гардид. нахуст чунин вохӯрӣ дар маркази ноҳияи Шуғнон дар шаҳраки Ваҳдат баргузор шуд. номзадон бо барномаҳои мушаххасе пеш аз интихоботи худ баромад намуданд. дар баромадҳои худ номзадон ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳадафҳои калидии худро дар пешрафти 5 соли ояндаи ватан барои сокинон муаррифӣ намуда, иброз доштанд, ки барномаҳои пеш аз интихоботи онҳо пеш аз ҳама ба пос доштани фазои ободи кишвар, тақвияти созандагӣ ва арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ мебошад. номзадон аз ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, аз ҳизби демократӣ ва номзади худпешбар дар баробари дигар пешниҳоду ҳадафҳои худ қайд доштанд, ки нахуст такя бар таъкиду ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доранд ва барои намояндагони ҳар як ҳизб ва ҳаракати ҷамъиятии Тоҷикистон паёмҳои пешвои муаззами миллат раҳнамо ва дастурамал мебошанд. ҳар яки ин номзадон ба вазъияти мураккаби ҷаҳон, ба хатарҳо ба фарҳанги миллӣ, ба рушди соҳаҳои дохили кишварӣ, ба таҳкими ваҳдату ҳамдилӣ ишора намуда изҳор доштанд, ки танҳо дар фазои орому осуда мо метавонем ин барномаҳои худро дар амал татбиқ намоем. номзадон аз сокинон ҷонибдорони худ даъват ба амал оварданд, ки дар интихоботи дар пеш истода фаъолона иштирок намоянд. дар интихоб озод ҳастанд ва метавонанд ба ҷонибдории номзади дилхоҳ овоз диҳанд. ҳамзамон чунин вохӯрӣ дар ҷамоати деҳоти Сучони ноҳияи Шуғнон низ баргузор шуд. дар ин ҷо низ номзадон ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Ванҷ рақами 40 бо интихобкунандагон сокинони ҷамоати деҳоти Сучон ва ҷамоати деҳоти Навобод вохӯрӣ намуда, суҳбат ба тариқи саволу ҷавоб басу самимӣ анҷом ёфт. гуфта шуд, ки ҳадафи ниҳоии ҳар як номзад ба вакилӣ ин пеш аз ҳама пешрафт ва шукуфоии ватан мебошад. инчунин дар ин вохӯриҳо шахсони бо эътимоди номзадон ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон низ суханронӣ намуда изҳор доштанд, ки дар барномаҳои пеш аз интихоботӣ онҳо манфиатҳои миллӣ волотар аз ҳама гуна ҳадафҳо мебошанд ва даъват ба амал оварда шуд, ки дар интихоботи дар пеш истода фаъолона иштирок намоянд ва ба ҷонибдории номзади арзандаи худ овоз диҳанд. иштирок дар интихобот масъулияти шаҳрвандӣ аст. бо додани овози худ ба номзади арзанда ҳар шаҳрванд дар ҳаёти сиёсии мамлакат саҳмгузорӣ мекунад, зеро овози ҳар нафар барои ободии Тоҷикистон ва ҳаёти шоисаи мардум муҳим мебошад. дар шаҳри Душанбе ҳам омодагиҳо бобати гузарондани ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. то баргузории интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлисҳои вакилони халқи вилояти мухтори Кӯчистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот рӯзҳои ба шумор мондааст. ба хотири шаффофу демократӣ гузарондани ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар ҳама участкаву ҳавзаҳои интихоботии ноҳияи Сино тадбирҳои омодагӣ васеъ ба роҳ монда шудааст. дар ин замина мутобиқи меъёрҳои пазируфташуда ва таъиноти қонунии гузарондани интихоботҳо дар ҳама участкаҳо шароити мусоид барои овоздиҳандагон фароҳам оварда шудааст. участкаҳои овоздиҳӣ тибқи меъёр омода гардида барои нозирони дохиливу хориҷӣ гӯшаҳои алоҳидаи муҷаҳҳаз ташкил гардидааст. тибқи нақшаи тақвимӣ ва муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихобот ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай ҳамаи корҳои омодагӣ дар ҳудуди ҳавзаи якмандатаи Сино ба анҷом расидааст. дар ҳавзаи якмандатаи Сино 68 участкаи интихоботӣ таъсис дода шудааст ва корҳои омодагӣ барои баргузории интихобот дар ҳамаи участкаҳо ба самон расиданд ва бояд гуфт, ки воқеан рӯйхати пурраи интихобкунандагон омода гардидааст ва тибқи рӯйхате ки мо дар даст дорем аллакай қариб дар ҳамаи участкаҳои интихоботӣ нафарони ба қайд кардашанд маротибаи аввал дар интихобот иштирок мекунанд. ҷиҳати яъне бо таври тантана пешвоз гирифтаи нафароне ки аввалин маротиба дар интихобот иштирок мекунанд аллакай участкаҳои интихоботӣ омодагӣ гирифтаанд. ҳамчунон нисбати он нафароне ки имконотҳои маҳдуд доранд қуттиҳои сайёр омода карда шудааст ва рӯйхати онҳо мушаххас гардида шуда дар ҳар як участка, ки аз 5 то 11 нафар ҳамин гуна шахсон ҳастанд. мо боварӣ дорем, ки
آنها نیز در طبق مقررات قانون ترتیب آوازدهی نسبت آنها نیز رعایت کرده می شود. در تمام участкаҳои овоздиҳии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе навбатдории доимӣ ташкил гардида дар ин раванд кутиҳои овоздиҳию сайёр, кабинаҳои овоздиҳӣ, ҳуҷраи модару кӯдак, бунгоҳи тиббӣ ташкил ва дар ҳолати омодабош қарор доранд. дар ин замина вохӯрии номзадҳо аз ҳамаи асҳоби сиёсӣ бо интихобкунандагони ноҳияи Сино баргузор гардида истодааст ки тадбири мазкур низ ҷузъе аз корҳои омодагӣ бобати гузарондани ин маъракаи муҳими сиёсӣ мебошад. барои қабули райи ҳар як интихобкунанда дар участкаҳои интихоботии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе тамоми имкониятҳо фароҳам оварда шудааст. ин омодагӣ масъулон собит менамояд ки интихоботи парлумонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо риояи муқаррароти конститутсионӣ шаффофу демократӣ баргузор хоҳад шуд. дар ноҳияи балҷувони вилояти Хатлон низ ҷиҳати баргузории интихоботи вакилон ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ тадбирҳои омодагӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. дар доираи омодагиҳои ҳамаҷонибаи ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ дар ин ноҳия корҳои фаҳмондадиҳиву иттилоотонӣ низ тақвият дода мешавад. ин раванд имкон медиҳад ки сокинон доир ба муҳимияти ин чорабинии сиёсӣ маълумоти дақиқ пайдо намуда дар пешрафти ояндаи кишвар ширкати фаъолонаи худро таъмин созанд. ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ гузаронидани яке аз чорабиниҳои муҳими сиёсӣ интихоботи вакилон ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар мамлакат ки 2 марти соли равон баргузор мешавад дар ноҳияи Балҷувон аз ҷониби аъзоёни ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ ва дигар масъулон тадбирҳои омодагии пеш аз интихоботӣ ба таври шоиста роҳандозӣ ва амалӣ гардида истодааст. дар дурдастарин деҳоти ин ноҳия участкаҳои интихоботӣ барои гузарондани ин маъракаи сиёсӣ омода мебошанд. дар участка интихоботии 77 448 овозиҳанда ки ё 15 нафараш бори аввал овоз метад. участка интихоботӣ пурра барои гузарондани интихобот омода аст. дар кӯчаву маҳаллаҳо, шафати роҳҳои мошингузар, хиёбону гулгашт ва дигар гӯшаҳои алоҳида шиёру овезаҳо ва дигар лавҳаҳои таблиғотиву фаҳмондадиҳӣ бо мақсади таъмини иштироки фаъолонаи шаҳрвандон дар интихобот насб карда шудааст. барои фароҳамсозии шароит ва мусоидат кардан дар иштироки фаъолонаи ашхоси дорои имконияташон маҳдуд, беморону маъюбон дар интихобот дар ҳама участкаҳои интихоботӣ қутиҳои овоздиҳии сайёр низ дастрас ва омода карда шудааст. дар 30 участкаҳои интихоботии ҳудуди ноҳияи Балҷувон ҳамаи корҳо ба таври зарурӣ ба роҳ монда шуда, кабинаҳои интихоботӣ, қутиҳои овоздиҳӣ, маводҳои тарғиботию ташвиқотии пеш аз интихоботӣ пурра ҷобаҷо гузошта шудаанд. дар доираи муқаррароти қонунҳои амалкунанда шурӯъ аз 10 феврал ташвиқу таблиғоти номзадҳои пешбаришуда оғоз гардида мақсаду ҳадафҳои дар оянда амалишавандаи хешро миёни аҳолӣ муаррифӣ менамоянд. дар шакли шаффофу демократӣ бо риояи талаботҳои қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон баргузории чунин чорабиниҳои муҳими сиёсӣ нишони возеҳи соҳибихтиёрӣ, баробарҳуқуқӣ, озодандешиву таъмини арзишҳои демократӣ дар кишвар буда, иштироки фаъолонаи ҳар фарди комилҳуқуқи ҷомеа дар интихобот саҳм гузоштан дар ободиву пешрафти ояндаи боз ҳам дурахшони Тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд кишти картошка оғоз гардид. хоҷагидорони шаҳр тасмим доранд ки майдони кишти картошкаро нисбат ба соли 2024 васеъ кунанд. соли гузашта деҳқонон майдони киштро васеъ ва ҳосилнокиро зиёд намуда бобати иҷрои дастурҳои ҳукумати мамлакат дар самти зиёд кардани истеҳсоли картошка ва таъмини аҳолии мамлакат талоши бештар ба харҷ доданд. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Конибодом ба кишти картошка дар хоҷагии деҳқонии олими ҷамоати деҳоти Патар оғоз бахшид. сари вақт киш намудани зироати гуногун барои ҳосили фаровон замина мегузорад ва дар натиҷа фаровонии бозори истеъмолӣ таъмин мегардад. ҳоло бошад дар хоҷагии деҳқонии мазкур кишти картошка идома дошта, дар ин ҷо зиёда аз 2 тонна тухмии маҳаллӣ истифода шудааст. аъзоёни хоҷагӣ барои гузаронидани кишти дигар намуди зироатҳо заминҳоро омода карданд. бино ба маълумоти идораи кишоварзии шаҳри Конибодом, имсол дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия дар 173 гектар замин картошка кишт карда мешавад.
واقعاً برای به دست آوردن حاصل دلخواه تحکیم همکاری علم با استحصالات امر ضروری دانسته می شود. در ناحیه واسع در دایره نقشه چوربینی های وزارت کشاورزی با مقصد به بازآموزی فرا گرفتن راهبران جماعت های دهات و خواجگی های دهقانی شهر و ناحیه های جمهوری در موضوع تامین رشد استوار ساحه‌های مختلف کشاورزی در شرایط تغییریابی اقلیم و چوربینی ها اوید به کاهش دادن آن در استحصالات همایش برگزار شد. تدبیر مذکور با جلب عالمان ساحه کشاورزی عملی کرده شد. با جلب عالمان ساحه کشاورزی در ناحیه واسع همایش دایر گردید. در این همایش عالمان ساحه کشاورزی اطراف موضوع تامین رشد استوار ساحه‌های مختلف کشاورزی در شرایط تغییریابی اقلیم و چوربینی‌ها اوید به کاهش دادن آن در استحصالات با معروضه‌های پرمضمون برآمد نمودند. مقصد اساسی جمع آمدن عالمان و متخصصان ساحه کشاورزی و همزمان متخصصان راهبران خواجگی‌های کشاورزی با آن روانه شده است که در اساس دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان، دستور سپارش‌های وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان در فصل زمستان با کشاورزان و خواجگیداران از نزدیک واخوردن و با آنها فهمانده دادن راه‌های ثمرناک پرورش و نگهداری چار و پرورش رستنی، همزمان کارکردی بین قطارهای باغات، معلومات‌های علمان اساسناک در اساس نتیجه‌های علمان اساسناک توصیه‌های ثمربخش پیشنهاد کرده می‌شود. من باوری کامل دارم که استفاده اصول‌های معاصر پرورش و نگهداری چار و پرنده زنبور اصل همزمان تطبیق نمودن نتیجه علم در استحصالات در آینده گسترش می‌یابد و محصولاتی از نگاه اکولوژی تازه استحصال وطنی در بازارهای کشور فراوان و دسترس مردم هرچی بیشتر از حساب استحصال محصولات خودی تامین می‌گردد. این همایش که در آن رئیسان جماعت‌های دهات، کارمندان ساحه کشاورزی ناحیه واسع، سرداران خواجگی‌های دهقانی اشتراک نمودند. با آنها عالمان ساحه کشاورزی در سمت ثمرناک استفاده نمودن زمین‌ها در شرایط تغییریابی اقلیم دستورهای مفید پیشنهاد نمودند. مقصد اساسی همین وخره که ما داریم می‌کنیم که ثمرناک استفاده بر زمین‌های کوران و برای گرفتن 2 حاصل یا 4 حاصل باید حرکت کرد و برای کشت تغییری حتما باید که اون زراعت‌هایی که ما در نقشه هست اینه که از کشت تکاری ما میتونیم که همین حاصل خوب گیریم و در تامین امنیت اوضاع کشور که سهم خود را گذاریم. طبق نقشه اوید همین موضوع پیشنهاد گردیده با جلب عالمان ساحه کشاورزی جمهوری تاجیکستان همین گونه چوربینی‌ها با متخصصان ساحه کشاورزی در دوره زمستان سال 2025 در همه شهر و ولایت‌های جمهوری برگزار کرده می‌شوند. گزارش خوجا نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسع برای برنامه اطلاعاتی نوید. дар яке аз қисмҳои ҳарбии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мустақар дар ноҳияи мир Саид Али Ҳамадонӣ дар иртибот ба таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши муштараки мақомоти дахлдор баргузор шуд. ҳамзамон бо ин тадбир дар ин қисми ҳарбӣ бо ҷалби хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таълимӣ рӯзи дарҳои кушод гузаронида шуд. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбати барнома. با استقبال 32مین سالگرد تأسیس‌یابی روز قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان طبق نقشه چوربینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه به نام میر سعید علی حمدانی، مسئولان بخش کار با جوانان و ورزش، شعبه معارف، تشکیلات جمعیتی مددگار مدافع و کمیسریت حربی ناحیه با اشتراک جوانان سن دعوتی در قسم حربی کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنی روز درهای کشاد دایر گردید. نخست تشکیل کنندگان این همایش افسران و سربازان و کل اشتراکچیان چوربینی را با مناسبت 32مین سالگرد تأسیس‌یابی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان تبریک و شادباش گفته تاکید داشتند که در مدت 13 ساله قواهای مسلح کشور به سپری با اعتماد دولت و کفیل آسایشتگی خلق تبدیل یافته است. در سخنرانی‌های خویش برآمدکنندگان با افسران و سربازان قسم‌های حربی و جوانان سن دعوتی موضوعهای وطن‌دوستی و وطنپرستی، حفظ خاک اجدادی، احساس غرور و جوانمردی، حمایت منفعت‌های
миллӣ, таъмини ҳаёти осоиштаи халқ, ҳимоят аз истиқлолияти давлатӣ, риояи талаботи оинномаҳои умумии ҳарбӣ ва масъалаҳои марбут ба онро мавриди шарҳу тавзеъ қарор доданд. вобаста ба баргузории чунин чорабинии бахши кор бо ҷавонон ва варзиш дар ҳамбастагӣ бо шӯъбаи маорифи мақомоти иҷрои ҳукумати давлати ноҳия, комиссарияти ҳарбӣ ва ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа ҷавонони синни даъватиро ба қисми ҳарбии 45 кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъ оварданд аз ҳолу аҳволи сарбозоне ки дар қисми ҳарбии мазкур адои хизмати ватан модар мекунанд дида намуданд, бохабар шуданд ва ба ҳамин васила насли ояндасози ҷомеаро, яъне қишри ояндасози ҷомеа ҷавонону наврасонро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ҷалб намоянд. мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия Шамсиддин Саидзода низ суханронӣ намуда қайд карданд ки хизмат намудан дар сафи қувваҳои мусаллаҳ мактаби ҷавонмардӣ маҳсуб ёфта, дар рӯҳияи ватандӯстиву ватанпарварӣ, худшиносиву худогоҳӣ тарбия намудани хизматчиёни ҳарбӣ ва барои онҳо муҳайё намудани шароити мусоиди хизмат яке аз муҳимтарин самти сиёсати давлатӣ ба ҳисоб меравад. дар идомаи ҳамоиш роҳбарияти қисми ҳарбӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар меҳмонон ширкат намуда тибқи нақша ба ҷавонони синни даъватӣ намоиши яроқҳои оташфишон, таҷҳизоти наҷотдиҳӣ, шароити будубоши иҷтимоӣ дар қисми ҳарбӣ ва дигар иншооти таъйиноташон гуногунро намоиш доданд. гуфтан ба маврид аст ки бо дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шароити хизмат дар сафи артиш солба сол беҳтар гардида истодааст. ҳамин аст ки мардуми кишвари соҳиби истиқлоламон бо эътимод ба нерӯи қувваҳои мусаллаҳ зиндагӣ карда дар фазои осоиштаи меҳан кору фаъолият мекунанд. ноҳияи Мир Саид Алӣ Мадонӣ ҳамчун ноҳия назди сарҳадӣ мебошад. бо марзу буми сарҳад бо гуфта гузаштем, дар мо ҳолатҳои фавқулодда шуданаш мумкин аст, чунки дар мо дарёи Панҷ дар мо аст бо таҷҳизотҳои наҷотдиҳӣ шиносоӣ кардем бо аён. қисмати зиёди онҳо ҳавасманд шуданд. бинобар иттилои масъулони баргузории ҳамоиш дар натиҷаи чунин чорабиниҳо ҳамасола аз миёни ҷавонони синни даъватӣ шумораи зиёди ихтиёриён барои хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дарёфт гардида, онҳо бо ҳисси баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ ҷиҳати ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ омодагии хешро изҳор менамоянд. иттилоъ дода шуд ки дар рӯзҳои баъдӣ низ баргузории чунин чорабиниҳои оммавӣ бо иштироки ҷавонони синни даъватӣ ба таври густурда роҳандозӣ карда мешаванд, то дар ниҳоди насли ояндасози ҷомеа ҳисси ҳимоят аз марзу буми кишвар ва хизмати ихтиёрӣ дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон афзоиш ёбад. ҳукумати мамлакат касбу ҳунаромӯзии ҷавонону наврасонро василаи муҳими роҳ ёфтани онҳо ба бозори меҳнат медонад. ба ҳамин хотир раванди ба касбомӯзӣ ҷалб кардани онҳо дар низоми маорифи кишвар ҳам ба таври густурда ворид карда шудааст. муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии ноҳияи Тоҷикобод ҳам дар асоси ҳамин талабот фаъолияти худро ба роҳ мондааст. бо мақсади ҷалб намудани духтарони диҳот ба касбомӯзӣ аз тарафи муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникии ноҳияи Тоҷикобод курсҳои омӯзишӣ ба роҳ монда шудааст. дар ин ҷо духтарон касбу ҳунарҳои дузандагию бофандагӣ, гулдӯзӣ, қарамадӯзӣ ва дигар ҳунарҳои маҳаллиро меомӯзанд. касбомӯзон аз дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ дар самти ҷалби духтарон ба омӯзиши касбу ҳунарҳои миллӣ ва муосир изҳори сипос менамоянд. пуроғдӯзӣ, гулдӯзӣ, дузандагӣ, қарамадӯзӣ, ҷурабофӣ ва бисёри навъҳои дузандагиро аз худ намудам. аз тарафи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникии ноҳияи Тоҷикобод маркази рушди ҳунарҳои миллӣ ва муосир таъсис ёфтааст. маркази мазкур бо таҷҳизоти корӣ таъмин гардида дар самти ташкил намудани курсҳои кӯтоҳмуддат аз рӯи ҳунарҳои мардумӣ фаъолият дорад. касбомӯзон дар синфхонаҳои ҳунарҳои мардумӣ ки бо таҷҳизотҳои зарурии касбомӯзӣ ҷиҳозонида шудааст, аз устодони касб ҳунарҳои мардумӣ ва муосирро аз худ менамоянд. масъулиятҳо мо полиш медӯзем, кита медӯзем, зоити ҳамвора, бурушҳои ҳамвора мегирем, ҳамира қарамат тиёр менем. вале нишонаи надамо
اینا مثال چند نمود گلی قرمه گلی لوله های میگیریم همیارا هم مشم و میدوزیم به دخترکارشون میتیم دخترها همی هنرها رو می آموزن. باید که هر یک دختر تاجیک هنرمند باشد که در زندگی عذاب نکشد، محتاج پدر برادر نشود. برای یک دختر 40 هنر کم است. باید که همه دختر هنرمند باشند. از آغاز فعالیت مرکز 175 نفر دختران و زنان و جوانان محلی از روی کسب و هنرهای زنبور عسل پروری، دوریدگری، دوزندگی، گلدوزی و آهنگری با آموزش فرا گرفته شدند. имрӯзҳо дар мамлакат бобати тарғиб ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, урфу одат ва анъанаҳои миллӣ вобаста ба эҳёи таомҳои миллӣ аз байн рафта, духтани даврию сӯзанӣ ва ташвиқи либоси миллӣ байни занон барномаҳои маърифати фарҳангӣ ташкил карда мешаванд. Яке аз онҳо озмуни катбону аст, ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳо гузаронида мешавад. Гузориш аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. дар асоси ҷадвали баргузории ҷашну солгард, фестивалу намоиш, иду озмунҳои фарҳангиву маърифатӣ ва анъанаву ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии катбонуи беҳтарин дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд баргузор шуда истоданд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар хобгоҳи коллеҷи тиббӣ озмуни мазкур бо риояи шартҳо ва талаботи озмун сурат гирифт. донишҷӯёни коллеҷ бо омодагии ҳамаҷониба ва ба бар намудани либоси милливу оростани дастурхони миллӣ дар озмуни катбонуи беҳтарин ширкат варзиданд. озмун аз рӯи якчанд намуд хонаи беҳтарини хобгоҳ, ҳунарманди беҳтарин, катбонуи беҳтарин ҷараён гирифт. сараввал номояндагони мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия аз хонаҳои хобгоҳ дида намуда бо вазъи зиндагӣ ва шарту шароити зисти донишҷӯи духтарон аз наздик шинос шуданд. зимнан аён гашт, ки донишҷӯён дар баробари таҳсил дар коллеҷ ҳамзамон ҳунари баланди пазандагиву дӯзандагӣ ва ҳунармандиро низ доштаанд. ҳадаф аз баргузории озмун низ дар баланд бардоштани маҳорати катбонугӣ ва ҳунари дастурхонороӣ, дастгириву ҳавасмандгардонӣ, санҷидани ҳунари пазандагӣ, омода намудани духтарон ба ҳаёти мустақилона, дарёфти занону духтарони соҳибзавқ, баланд бардоштани маърифати оиладорӣ, арҷгузорӣ ба фарҳангу тамаддуни миллӣ зоҳир мегардад. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур, яъне озмуни катбонуи беҳтарин, ин омода намудани ҷавондухтарон ба зиндагии мустақилона, оиладорӣ ва оянда барои таъмин намудан ва баланд бардоштани сатҳи иқтисодии оилаи онҳо мусоидат менамояд, ки дар бандҳои низомномаи чорабинии мазкур, яъне озмуни беҳтарин катбону чунин омадааст. мо боварӣ дорем, ки духтарони имрӯзаи мо, ҷавондухтарони мо дар тамоми гӯшаю канори ноҳия ана ҳамин гуна омодаи зиндагӣ ҳастанд ва дар оянда мо боварии комил дорем, ки духтарони мо дар оиладорӣ, таъмин намудани оилаи худ ва тарбия намудану тавлид кардани фарзандони солиму солеҳ, албатта ино саҳмгузор мешаванд. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия қайд карданд, ки ҳадафи баргузории озмуни катбонуи беҳтарин аз як ҷиҳат эҳёи анъанаву суннатҳои аҷдодӣ бошад, аз тарафи дигар омода намудани духтарон ба ҳаёти мустақилона, баланд бардоштани маҳорати омода намудани хӯрокҳои маҳаллӣ, миллӣ ва муосир, омода кардани намудҳои гуногуни хамир барои пухтани нон ва дигар анвои маҳсулоти ордӣ, баланд бардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳӣ мебошад. донишҷӯи духтарон тибқи шартҳои озмун чун реза кардани сабзӣ, аз хамир рост кардани нон ва омода намудани нон, ҳамчунин хелҳои гуногуни манту, аз меваҳо тасвир намудани ягон шакл, аз меваву сабзавот омода кардани хӯриш байни ҳам рақобат намуданд. онҳо анвои гуногуни нон, манту ва хӯришҳоро бо истифода аз малакаву маҳорати баланди касбӣ пешкашӣ ҳозирин гардонданд. ҳайати доварон аз малакаи дастурхонороиву маҳорати пазандагии донишҷӯён шинос гашта, ба ҳар ҳунари иштирокчии озмун баҳои баланд доданд. дар британияи кабир бостоншиносони ҳаваскор ҷавоҳироти зиёди қадимаро пайдо карданд. қисме аз ин бозёфтҳо дар осорхонаи шаҳри лондон ба намоиш бароварда шуданд. якбора ду шаҳр Горитсияи Италия ва Новогоритсияи Словения пойтахти фарҳангии Аврупо дар соли 2025 эълон шуданд. шарҳи чанд хабар аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбатии барнома.
این جواهرات طلایی میراثی حقیقی میباشند. آنها را در سالهای 2023 و 2024 باستانشناسان هوسکار کشف کردند که از